дигар саволе ки кардан гуфтанд дар бораи ҳиҷомат маълумот медодӣ. яъне ҳиҷомаро бародари азиз медонед шумо ки яъне хун гирифтан. аз саромон мегирем, аз пешониҳомон мегирем, аз рухсорҳо мегирем, аз пушто, аз пойҳомон мегирем. яъне чандин мавзеъҳое ҳаст ки яъне аз амунҷа ҳиҷома мекунанд. ман ҳозир аз ҳадисҳои пайғамбар дар боби ҳиҷора ба шумо мехонам бародари азиз. яъне ин китоби ат-тарғибу ва тарҳиб ай мин алҳадиси шариф аз ҷаноби ҳофиз ана гӯем аз ҳазрати имом мунзирӣ ин китоби ат-тарғибу ва тарҳиб шай бисёр худо раҳматш куна меҳнатҳои зиёд кард. бисёр ҳар як масъалаҳоро ҳар як мавзӯъҳоро бо ҳадисҳо ба оятҳо мақсад оварда расондааст. инҷа мехонем ҳадисе аз ан аби ҳурайра разияллоҳу анҳу қол қола расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васалам ин кана фи шайъин мимма тадовайтум биҳи хайрун фалҳиҷама равоҳу абу довуд ва ибни моҷа. абу довуд дар китоби тибуш ва ибни моҷа ҳам дар китоби тибуш овардааст. яъне аз ҷаноби абу довуду ибни моҷа омадааст ки расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтааст ки агар гуфтааст шумо хоҳем ки саломатитонро барқарор кунед, агар шумо хоҳем ки ҳамун дардҳое ки шуморо нороҳат кардагиед дур кунед, аз ҳиҷомада дигар беҳтарини табобат гуфтааст вуҷуд надорад. яъне тамоми дуркунандаи ҳамаи дардҳои шумо ин ҳиҷома аст гуфтааст. ҳиҷома кунед гуфтааст. барои ин нафарҳое ки ҳиҷома мекунанд бародари азиз шумо бубинед ки хеле одамои мақсад бигем гуфти тоҷикои мо хасакӣ набошанд. яъне одамои таҷрибадор бошанд. одамои бигем ки бо ин масъалаҳоро хуб медонистагӣ бошанд. та барои рӯзгузарониша ё барои мисол зиндагӣ маҷбур карда бошад дигар надонад ки тарзи ҳиҷома чӣ хелай, чӣ гуна мақсад ҳамун ана хуна бояд ай куҷо бигирӣ, барои кадом дард ва ҳар як дард ба худаш бо нуқтаҳои худша дорад. ҳамин дам эҳтиёт кунед. хеле ками пеш як табиб духтур мерем, шумо бинед ки пеши ҳар духтур намерем ку. нигаҳ мекунед ки чӣ қадр таҷрибаш зиёдай, илмаш зиёдай, фаҳмиш зиёдай, ҳамуда муроҷиат мекунед. ҳамин ҳиҷома ҳам ҳамин хелай. ҳадиси пайғамбарро фаҳмидем ки беҳтарини табобат ин ҳиҷомат аст гуфтанд. дигар ҳадис боз аз ҳамин ҳазрати имом абу ҳурайра ахбарани абулқосим анна ҷибраил ахбараҳу анна алҳаҷма анфаъу ма тадава биҳи ннос равоҳу лҳоким. ҷаноби имом ҳоким ин ҳадис овардааст. гуфтааст ки пайғамбари нозанина ҷабраил хабар дод ки ба умматот бугӯ ки яъне ҳиҷома ин чи аст аз ҳамада нафъуш аз ҳамада фоидаи зиёд барои саломатии умматот анами ҳиҷома дорад. оле дар як дигар хонда будум ки дар шаби меъроҷам дар вақте ки пайғамбармон ба даъвати илоҳӣ рафта буд, малоикаҳо ки аз бас ки пайғамбари нозанинмона дӯст медоштанд, онҳо мақсад як бигем ҳадияе барои пайғамбар чӣ гуфтанд? гуфтанд ки уммата бугӯ ки ҳиҷома кунанд. яъне барои барқарории саломатишон ҳиҷома кунанд. ҳиҷома дуркунандаи ҳамаи мақсад бемориҳоҳай. оли имрӯз дар ҳамин ҷомеаи мо шумоам бисёрай нафарҳое ки ҳиҷома мекунанд бисёранд. ҳатто расман ҳам ҳаст, расмишам вуҷуд дорад. баъзе одамое ки мисол пинҳониам мекунанд, лекин расману ошкорошам ҳаст. барои ҳамин ин бисёр нафарҳое ки ман аз он ҷумла бародари азиз худ ба мисол меорам. як замони ҳамин ҳақиқатан ҳамин сардард бисёр ҳолмона бад кардагӣ буд. то ҷое мешид ки ҳамин зимистонҳода барфа мегирифтем, дар бораи сармон мемондем. алҳамдулиллоҳи раббил оламин ай замоне ки ҳамин ҳиҷомара хоб бигем мутахассисош пайдо шиданд ва хондем дар ҳадисҳо, наздшон рафтем, ҳиҷома кардем, шукри худои меҳрубон ки аз ҳамун дардҳо дур мондем.
یا پایه‌هایی که درد میکند همون موضع را نشان میدی، همون مردک از همون جا هیجامه میکنه، همون دردهاتون دور میشه. اگه مردم ما که در اطراف هیجامه معلومات نداریم یا اینکه این چیزی نوای، این اصلا در دولت‌های پاکستان و در دولت‌های مثال ایران و در افغانستان و در عربستان اینها از پیش گویم که اینا آگاهی داشتن، این مردم به همین چیز که سر کار داشت، این در تاجیکستان ما چیزی نوای و بسیاری مردم میترسن. ولی دانیم برادرای عزیز که این به موافق حدیثایی که من خواندم بسیار برای سلامتیتون خوبه، بسیار برای سلامتیتون نغزه. بعد در این خراجات هم کمترک، اون مبلغ زیاد هم در اینجا صرف نمی شود.